оё медонед? Як тухми шутурмурғ 10 килограмм вазн дорад, ки ба 150 тухми мурғи хонагӣ баробар аст. Дар гӯшти терпанга нисбат ба гӯшти гов миқдори як йод 10,000 маротиба зиёдтар аст. Дар Бразилия колокол ном паррандаи хурдакаке зиндагонӣ мекунад, ки овози он аз 2 километр шунида мешавад. Дар Австралия мурғе мавҷуд аст, ки дар болои тухмаш хоб накарда чӯҷа мебарорад. Нештаршаклон шабона фаъоланд, чунки онҳо дар равшании зиёд тоқат надоранд ва аз равшании зиёд меафтанд. Равғанмоҳӣ то 10 миллион тухм мегузорад. Тилапия ном моҳии африқоӣ, ки тухмҳои моҳии модинаро дар даҳони худ то баромадани моҳичаҳо нигоҳ медорад. Дар баҳрҳои тропикӣ суфрамоҳиҳои барқӣ зиндагӣ мекунанд, ки онҳо аз худ ҷараёни барқро бо шиддати 70 волт ҷудо мекунанд. Дар дунё дар як сол то 50 миллион тонна моҳӣ сайд карда мешавад, ки аз он аз рӯи вазн ба 650 миллион саргов баробар аст. вазни моҳии белута то 1000 килограмм мешавад. оё медонед?